салом алейкум бародарҷонои ма. Бародарҷоно, худтон медонед ки ин чанд наворе ки мо кардем. Хулос ки ма ягон боро лайдан ма набромай ки лайка биҷақ. Не ки ин ҳозир ма маҷбурам ҳами гапа бугум. Илтимос бародарҷоно, хоҳиш мекунам аввал лайка бимон. Гапи беҳад муҳимай ба номи Аллоҳ. Беҳад муҳимай, то охира хоҳиш мекунам гӯш кунед. Хоб бародарҷоно, гап ҳамияе ки рости гап дар бораи ҷиян ма як видео кардам дида буден. Як аст ма бисёр вақт комментариётона мехонам рости гап. Ана нависондан яда чи комментария бародар аввали ҷа мемонам бибинен. Ман нависондагӣ амра вақте хондам рости гап баъд хайхтон медонед ман уҷе диям видеои диям заборае ки ӯй кардам ҳамин чиза навкорем биге мешавад. Хулас ки бародаро ҳамин комментарияра вақте ки ман хондам уҷе мада мотиватсия дод. Ман уҷе фаҳмидам ки кор хеле любой кас медона ки ҳамаи кор аввалаш мушкилае, бисёри чиза намефаҳмӣ. Хоб хулоса бародарҷоно ки гап дар чӣ рафтесае ки ана комментарияра хитон чи хеле хонден. хоҳиш мекунам ки мисол мо дар дурӯғгӯ нашавам агар уҷе қариб ки 60 нафар шид ки мо дар муроҷиат дора илтимос ака кӯмак бикӣ ки вай мошин надорам, мада кӯмак бикӣ ки ма участка надорам. Илтимос бародаро ай ҳамат хоҳиш мекунам якмаш ира бугум ки бародаро ба номи Аллоҳ қасам мегӯм мақсади ма ин набуд ки ма канал уй кунам подписчик ҷамъ кунам дига чиё кунам. Ма вақте ки ака лангари аввал гуфта будам наворча ба ӯ мақсад буд ки канали ма 3 подписчик дошт. Ма чӣ дурӯғ бугум. Видеои ошхонаи хидмат партофта будам кадоми аввал подписатсия кардем дидаем видеома. Мақсад ма блогери каданиам набуд. Ами ҳунара доштам, не ки мақсадам набуд бародаро. Рост ака лангария дар ин ҳол дидам, ма ами барандагӣ када ами кора кардам. То охира ина ҳозирам ина бинен бародаро. Ма дар куҷоям бовар ки накунен, ина ма дар Истиқлолам. Шав рӯз қатъи ака лангариям ки иншоалло ки ягон рӯз пас ҷавобиш метан. Ишани навор мекунам бародаро мебинен иншоалло. Ана хулоси гап, кӯтоҳи гап ҳами бародаро ки хоҳиш мекунам ай кадомит ки мара тамошо дорен, кадомит ки ма да ана бигем ки ами хел хоҳиш мекунем ки биё мара кӯмак ка ами хел ма чанд та чӣ дора ҷа. Якмаш ки дар ҳақиқат бародар ниёзманд бошӣ. Якмаш дуюмаш ки баъди видео кардани ма бо хеш таборотон номусакӣ нашаванд ки бигӯяд ки ту чӣ да ира навор кардӣ дар публика бировардиш мақсад ма да проблема нашава. хоб бо ишани мегӯм бародаро ки одаме ки ма кадом одаморо навор мекунам. Одаме боша ки маъюб боша, кор карда наметавона иҷо. Як дуюмаши одами беҳад фақир боша, хеле не ки бирам хонашона хонаи мо да базе боша. Ирани бугум бародаро беҳади баъд бисёр шид мо дига успед намекунем ки бирем кадомша навор кунем. ира бугум бародаро комментария да нависондам ҳамин кӯдака вақте кам мақсади гап шунамияе ки уна 8 солимай мисол дадаи ҳамин кӯдак солимай ё ӯ бародаре ки гап забуд ӯ ҳам солимай мисол бираван кор куна хай чанд қасуми ҷамъ шид нашид мақсад бигирава бирадар чи кор куна мега. хай мо ки навкорем айс пас мо ҳамин хел мекунем. Кадоми занг мезанем пешакӣ мегем навор ка хонатона навор ка бибинем чӣ хеле хона яка лангаришон буд. во дар ҳақиқат барои ки ма кӯдакимон мешиносем дар ҳақиқат ниёзманд буд. барои ки акашамона дидем ки маиб касал наметавонист кор кард. хоб бародаро видео мекунем хонатона мебинем чӣ ҳол дай мием бо айгирда атроф ай ҳамсоё мепурсем ки дар ҳақиқат ҳамиё ниёзманданд. ишани мепурсем баъд маъюба мебинем чӣ хели маъюбай ӯ соз мешава намешава. агар ки соз нашава барои зиндагиша пеш бурда ягон сум ҷамъ мекунем метемаш. ма аввал гуфтам ки ман мақсадам блогерӣ ва хеле чизо вообще ниятам набуда. рост ҳамин навора партофтам дидам ки баъди навори якай лангарӣ беҳади баъд ниёзмандо пайдо шидан. ман гуфтам ай барои худо ҳамин кора мекунам. гуфтам не ки ман навкорам бародаро берин камтар хинакай бародаро ма ҳам хина хӯрдесам гапа камтар кунем ки ҳаво камтар хинакай. хулос ки бародаро ма чӣ хеле ваъда дода будам ки то рӯзи созшавӣ якай лангария ма местам ина қатъиш истодам ба худо қасам то ин ҳамин рӯза шаврӯз дар ҳамин пеш ховаем ҷоиш мешава хай
шаҳр нест хай узша бигем мақсад беховӣ ҳам мекашӣ ҳамаш хай иншоалло ки мегзара даимина соз шава мо баремаш. хоб бародаро мо картаи худмона як навор кардем бисёриҳо гуфтан камератун ҷазира мисоли исурсу фикрои ҳамаро хондем баъзеш гуфтан муҳим камера нестем мисол ҳами одама дидӣ хайр кардани хайр такрир намекунӣ ҳарчи нанависон фикри ҳамаро хондем бародаро. хоб иҷа мо гуногор нестем гуногор телефонмона ки маса простоя телефон картамона хулос ки мондем дига ҳами ҳар касое шумо талбандаен ким чи ма да як суми шумо дар кор нестай ягон суми шумо дар кор нестай бародаро. хоб мо чӣ мақсад дорем мисол бигирем бародар ту ниёзмандӣ мара занг мезанӣ акама дар ҳақиқат ниёзмандам илтимос кӯмаки теда эҳтиёҷ дорам ма бояд пеши ту бирам ку ман чанд навор да гуфта будам бо мегум ки ман ранги шумо зани фарзанд дорам ман зиндагӣ дорам ҳар яки вора ман пешон рафтан дар кисаи худам раҳкиро кунам бирам чӣ мешава ина хито местем бародаро фикр кунед. ман оз агар реклама монам ки бигум суми реклама барои раҳкиро кардан ба пеши ҳамо одами камбизоат рафтан бо тай камен дар қура сар меша ту ҳаромхӯри ту кимчи барои ҳам метарси яки реклама бикунӣ метарси як карта тамони ки бародарон ҳамиҷа сум ҷамъ кунем ки ман раҳкиро кунам пеши ниёзманд бирам медонӣ ки он ниёзманд надора маблағи надора ки тура даъват кунам барои ҳамин ин хела бародаро ма миллат тоҷик худмон нағз мебинам ма пас намезанам не ки дар байни миллати худмон дига миллатҳоро мебинам ба номи алло худам кайф мекунам миллати худмон зурайҳо хайрхоҳай беҳтаринай просто байншон дар хел муши пайдо мешава бародаро ки чӣ хел бугум худаш хайр кардани нестай ӯ ҳафтпушташ хайркунӣ дидагӣ нестай хайр кагӣ нест не ки ку баъд данатаи комментария менависона ки ту ҳаромхӯри ту суми ма ба суми таам ниёз надорам алҳамдулилло худоро шукр ма 100% зиндагӣ просто ма худамам хеле чира дидагим кашидагим азоб шуда ма ба ӯ хотир ки бародарои кинамтари эҳтиёҷманди ҳақиқиян бирем амро дастгирӣ кунем мо сабаб шем мо то қамане мо яъне ки ҳамамон сабаб шем бародарово амира дастгирӣ кунем иҷа бо мо сабаб мешем ки шумо савоб мегирем. хоб бародаро хунуки бадай хулоса ки дар паноҳи худо бошем бародаро ана бо иншоалло ки видеои дигара ака лангарира бурдана нишон метем бародаро дар паноҳи худо бошен ай мулки ғариб ба ватана соқ саломат пеш падару модаро зану фарзанду бием дар паноҳи алло бошем.